Салом алейкум мардум, ма Парвиз аз Нью-Йорк. Амирӯз 8 май вақти проверкаи грин карта сар шуд. Афсус ҳисобе ки зиёда аз 5 миллион 6 миллион одам ба фикру ҳамин сол 10 миллион одам споридагиай ва агар 10%-шам проверка кардаиста боша, система зуруш нарасидистай ва система данный момент глюк додагиай, пеш намера, тормоз 300 бор зер мекунид, 10 бор зер мекунид, все равно система мепартояд. Ба сабр бошен, як ҳафта 10 рӯз пасам проверка кунед кифоя аст. Рафтем якум саҳифае ки шумо медоед аввал дараҷа вебсайт аҳамиятен. Вебсайти асосӣ барои проверка кардани грин карта ин dvprogram.state.gov. пеш буд dv state, ҳамино dv state. барои dv state дромадан шумо медоед ва dv state ҳамин сайта мегзарона. Барои ҳамин вақтона нагирен, ҳамин сайти официальни проверкаи грин карта аст. ҳар хел сайтҳо надроен, барои ки мошенникҳо бисёран истифода мебаранд, мегиранд даниётонаю, баъд шантаж карда пул талаб мекунанд. Рафтем, ман ҳамин саҳифаи якум саҳифае ки мекушояд, дар ин ҷо кӯтоҳ навистагия барои агар номери грин картатон ба 22 саркардагӣ бошад, 21 саркардагӣ бошад, проверка кардан метонен. одамое ки соли 22 пур кардагиянд, яъне ки коди ман худ нишон метавонам, коди ман 22 кати сар меша. Диден 16 рақама 22, ному фамилиям ва год рождениям. Таганги кода аҳамият натен, подписай, электронни подписи шумои, яъне ки ҳамин коғаз дар бартон бошад, нағз набошад, агар загранпаспортону электронни почтатона донен, агар вастанавид кардан мешавад вай кода. Анако коди шумо 20-22 кати сар кардагӣ бошад, шумо метонен 22 то сентябри 30 соли оянда, то сентябри 2022 метонен проверка кунен. Лекин ман шумо да гап мезанам, регистратсиятон барои регистратсия вақт тез мерад. Вақт шумо то сентябри 2022 аждад накунед. айқафаи ҳуҷҷатотон шавен. 1 моҳ нагзашта, 2 моҳ нагзашта проверка кунен. буридагӣ бошен, агар аз паси ҳуҷҷатотон шавед, аз паси одамое ки метонанд пур кардан равед, ё ин ки ман видео мепартом, ай рӯи ҳамо видео тамошо кардан метонен худтон самостоятельно пур кунед. камакак агар дилтон дур рафтиста бошад, нафаҳмидиста бошен, ширкатода муроҷиат кунед ва бехатогӣ дар назди шумо пур карда ҳама ҳуҷҷатотона тиянд. раҳмати калон. Ана барои 2021 одамое ки 2021 пур кардагиянд, ба фикрам бисёриёшон уже фаҳмидагиянд ки буридагӣ ки нест. касе ки фаҳмидагӣ нест 2021 дахл дорад, ҳатман срочно бояд проверка кунед, барое ки кам вақттон монд. бояд шумо бинед буридагӣ бошен, айқафои ҳуҷҷатотон шида дар давоми ҳамин 1 ҳафта 10 рӯз партоед, барое ки одам хеле бисёр очирати калон, мумкин ки очирати шумо нарасад. ҳамин ҳисоб ҳаракат кунед, ҳуҷҷатотона спорен. мерем дальши дуюм саҳифада. баъд аз обромадани ҳамин саҳифа чек статуса зер мекунед. ако ҳозир интернет камакак суст, одам бисёр дуромадистай, айби провайдерои мо нест, айби ягон Америка, Тоҷикистон, Россия будан мо нест. чӣ ки гуфтум, беҳад бисёр запрос ки ҳаст, система камакак збой додестай, камакак оста кор кардистай, тармазид кардистай. дуюм саҳифаамонам кушода шид. welcome барои проверка кардани грин картатон мегӯяд рақами коди грин картатон, ному фамилиятон ва соли таваллудтон якҷода нависта гирен гуфтестай. ва коғазтон боша, агар наст набошад, агар якҷода хушрӯ кардан нависен гирену барои проверка кардан. мерем дальши, дали, continue, жад кунем кани чанд минут кушода мешавад. чанд минут гирифт, тақрибан 1 дақиқа вақт мона гирифт барои омадан. марҳамат, ана ин буд сеюм этапи пур кардани грин карта. ман ай худ проверка мекунам. 20 22 88 5 8 r 2 r 4 v 2 i x 5. ман ҳамин буд коди ман. мерем ҷои фамилия дани Ёзеф ва сеюмужда бояд соли таваллудтон нависен. моҳ навистан шарт нест, фақат сол. дар 4 строка бошад. барои набудани робот набудан мона фаҳмондан, мо бояд коди дар оина навист дар иҷа баромадагия зер проверка карда сабмита зер мекунем. баъд аз сабмита зер кардан, агар вебсайт шумо дармона наравад, значит шумо як бор дига бо проверка кунед. дилтона мақсад дилмонда нашавен. бояд ки агар шумо набуридагӣ бошен, бояд ман ҳамин
надпис бошад has not been selected, яъне ки шумо интихоб нашудед. Одаме ки бурд кард, ман шумо доз як бародарро нишон метиҳум, бародаре ки буридагиай. вақте ки шумо проверка кардем ки буриден, шумо телефонтон ё компютердон манам хелин қоғаз мебурояд, ам хелин экран мебурояд, яъне ки герб United States аҳамиятен болода вебсайтшам официальный вебсайт, июни 6 ному фамилиятон, адреси хонатон, Душанбе, Тоҷикистон. Агар ин саҳифая поён баред, диден инҷа нависта, агар ман мебуридум инҷа менавист Парвиз Ниёзов, масад кӯчамон, Душанбе, Тоҷикистон, дир Парвиз Ниёзов мешид сар мекард. баъд ана поён ки рафтен, поёни ҳамин саҳифаи бурдкардагитонда ман дута нишонда натунистам ай компютер, шумо да код метиҳам, яъне ки номери кейстон, номери документтон. агар 22 буридаги боша инҷа 22 EU, яъне ки Европа, Тоҷикистон пур кардаги бошон Европа, ай Африка боша ба фикрам AD мебуроям, яки тоҷико в основном мо EU мебинем, яъне ки Европа 00028 бо қафода се рақами дигар. ин бародари мо 28 ҳазорум одамай. яъне ай мо бисёри вақт агар 40-45 боша камакак шубҳаовара ки шумо метавонанд файрод кунанд ё накунанд, лекин ҳозир ки коронавирусай бисёри одамо касал шиданд, бисёриҳо якчанд одамо масалан бандагӣ карданд, бисёри одамо намеранд ҳисоби финансавӣ. ҳамонда визае ки ино 50 000 виза метиҳанд, ин сари каси, яъне як оилада 5 одам бошад, ҳамун 5 та виза мера, яъне ай 50 000 5 таш мера. агар як тахтон бошен, агар то ҳами 28 000 одамам 27 000 одами вай бошад, беоила бошад, агар то очирати шумо мерасад. не ки беумед набошен, худо хоҳад ҳамаи мо касе ки бурд кард, худо хоҳад ҳамаро файрод мекунанд, умедворум дуо мекунем. мерем дар дуюм этап бошад ному фамилия, масалан инҷа Парвиз Ниёзов менависад, diversity аз куҷо пур кардед, аз Тоҷикистон, ва пост Алмата, яъне ки кадом собеседование шумо куҷода мегузарен. ҳозир дар ин момент Россияда ки посольство бисёраш маҳкама кор накардистанд, бародарое ки анкетаошон, интервюошон Россияда мегузаранд ва ҳам хел Россия навистагӣ бошад ҷои Алматада, шумо автоматически дигар ҷода партофтестиянд, дигар давлатода барои гузаштани собеседование. ана буд ин буд проверка кардани одамоне ки рақамошон буд. ана ку ман шумо да мефаҳмонам одамое ки қоғазшона гум кардагиянд ё ин ки рақамшона намедонанд, аётшон бировардагиянд, мерем барои проверка кардани рақамҳои гумкардагӣ. то же самое медуроем DV програмда, ҳамун сайти мабировардагида зад кардем. чек статус чӣ хеле ки ман пеш проверка кардагӣ будум, то ҷои ному фамилия нависта намерем. ҳозир боз як саҳифаи дига шуд. Continue зер мекунем, камтар интизор мешавад саҳифаи сеюм ки шуда ки шуд. баъд аз continue сеюм саҳифа шуда шуд. одамое ки номеротона гум кардагиен бинен 2221 дар таги ҳами 2221 forgot confirmation number ҳаст, яъне одамое ки аз хотируш бировардагиян кодошона, ҳамуна зер мекунем. баъд аз зер кардан, ман шумо да диден, баъд аз зер кардан мегӯяд ки шумо бояд даниётона вадид кунед, яъне ки в моём случае 2022 мешавад. фамилия Ниёзов, ном Парвиз. ҳисобе ки ман middle name навистагӣ набидум вақте анкетае пур карда. middle name бисёри вақт анкета вақте ман пур мекунам наменависум, барое ки отчество загранпаспортҳои мода нест англисикати, барои ҳамин ман бисёра қайд намекунам. моҳ октябр 01 1981. электронни почта, важни моменти фаҳмидани грин-картаи электронни почтае ки шумо вақти пур кардани грин-карта истифода бурдагӣ буден, кода мезанен 65N6. бисёри вақт шумо да код ҳархела мебурояд, барои ҳамин кода дида баъд пур кунем. Submit. анак вақте ки шумо ҳамин информатсиятон дар дастон боша, шумо вақте ки пешниҳод мекунед иммигратсиони отделда, вай шумо да бояд информатсионадона дида ба пуррагӣ шумо да кодатона метиҳад. ҳозир ман нишон метиҳум қоғазе ки ман доруму ҳозир коди медодагӣ ҳамин корхонакатӣ иммигратсионикатӣ марҳамат. диден коде ки ино манда додан, ҳамин коде ки ман дорум
202288 ҳамин код аст. Агар ки ман электронни почтама хато нависум ё ки ному фамилияма ки хато ки навистум, вай манда ҳамин кода наметиҳам. ҳозир проверка мекунем. То же самое, ҳамун этапда кодтон мебурояд, ному год раждениятон мебурояд, инҷа кода мезанем pp5b submit мебурояд ки мо набуридем. барои ҳамин бародарое ки через корхонаҳо пур кардагиен, аҳамиятин электронни почтаҳошона, электронни почтаҳотонда бояд аётон набурорен электронни почта, барои ки аз ҳама важный момент ҳаминай. вақте ки шумо электронни почта ё ин ки ному фамилиятона хато менависен ё ин ки год раждениятона ки хато ки доден, шумо да ҷавоб мебиёяд ки бародар бахшиш, мо шуморо дар система наёфтем. барои ҳамин ҳамаи шумо да бурдборӣ ягон саволи дига боинда биёяд, манда нависем таги ҳамин видео да комментария, ҳаракат мекунам ҳамаи шумо да ҷавоб гардонам. ҳама каса салом алейкум як бори дига аз Нью Йорк. боқӣ ҳаматон насиб боша мебурен, ҳаматон мебиёен бо инҷа ягон хизмати мо ки ғалтид ба шумо ёрдам мерасонем. ид муборак, идам наздик шудааст. Салом алейкум як бори дига аз Нью Йорк. Бай бай.